Ассалому алайкум, бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷикистрои. Бародаро, инак мо қарор дорем бозори Кушонионда ҳаминҷа ду кор хати омадем барои подписчикора гуфтам заодно абоёро сёмка кунем. Ака ҳамин абоё чанд сом аст? 230 сом буда рулонаш. Бараш 1.6 ай. Ина бародаро, моли Россия ай. бо ҳастай абоёи 270, 280, ҳархе 300. Ҳамис баъд ҳастай варианти Ташкент бародаро. Ташкент ҳастай абоёи барои мардуми миёна хеле хубай. Ино сёмкаш мекунам. Намё абои Ташкент ай. Беҳтарин абояй 130 сом рулонша фурӯхтесиян. Мардуми Осиё, мардуми Султони Кабир ҳама Кушонионда бародаро удобство аҷоиб, магазино аҷоиб. Метонен биёин смело харидтона кунен. Абои сар меша 130 сомон то 300, 400, хат 400 ҷо итальянский меша қимат боло 500 шо. Ман миёнаш 300, 270, 230 моишиё. Ина Аднатониё. Так. Бародаро дастгиритон аётон набурорен. Наворо падилица кунен. мо ашмо миннатдор бошем. Дар ҳақтон дуо мекунем. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад.